салому алайкум ба мухлисони ҳаҷву ханда ва ногуфтанамонад ки рӯзҳои наздик филми ҳунарии меҳмони нохонда яъне шавҳар дар иҷора дар тамоми нуқтаҳои дискфурӯшиву дар тамоми интернетҳо ба фурӯш мебарояд ва ногуфтанамонад ки дар анами каналҳое ки каналҳои мост Алишер Медиа, Аки Рекордс ва Дустмурод Шарипов яъне Дон Жуан подписатсия кунед, ба ҳазур даромада тамошо кунеду ҳаловат баред. Албатта рӯзҳои наздик филми ҳунарӣ барои шумо, албатта ин филм танҳо барои мухлисони хандаву мухлисони яъне мухлисои мо барои шумо чанка ҷоне дорем, кӯшиш мекунем барои шумо танҳо вақти шумо хуш бошаду дар лабонатон ханда пайдо бошад. Албатта барои шумост ва марҳамат даромада подписатсия кунед дар ҳамин каналҳои мо, ба ҳазур тамошо карда ҳаловат бибаред. Бозам саломи худро ба кулли мухлисон дар ғарибиян, дар Тоҷикистон, дар ватан ҳастанд, дар тамоми дунё ки бошанд саломи худро мерасонем.